ширкати софсавдо то соли нав тахфифҳои худро эълон мекунад. Дорҳои табиӣ аз ширкати софсавдо барои нест кардани доғҳои рӯй, рехтани мӯи сар, баровардани риш, зиёд ва кам кардани вазни бадан. Доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои Русия. Аз номи мо гап занед, ҳатман ки ба шумо скидка мекунанд. Шумораҳо барои маълумот дар рӯи экран. салом алайкум, подписчикои канали Ака Алиҷон. Ира баъди садфоиз, баъди барнома. Не, пешак фартака. Ман нагуфтам. Мо тайёр дестем барои пага як шоу барнома дорем дар садфоиз. Қаҳрамонои барнома Илҳом ва Мурод. Алишер. За пультом Мирзои ки Чие? Ана Хайна. ҷа ужин тайёр кардем бачаҳо. Чие? Ку? Ира iPhone 12 фоида барои барои Шука бирун ай. гӯшто уҷада. Хом кӯсак каси тест кашка фуна. Ки придеса аз ярара кучизатон? Оз Ака Алиҷон гуфтаст ки мерам аз кор хамин берам туда. Овардам уже. Ифанда. Хайна бародари азиз, ака мо уже мухтаҷем бекстеж кида. нафарое ки ҳайрон шудем качество видео безеба Ака Алиҷон просто телефона бегонода мехарад, додара намехарад. Качество хидмат созай. Ё, деунай. Бародаро хай пага сиёнка доран, ай бачако, унау марда, унау бача хати. Именно барои ҳамин гап ждат кунем видео Ака Алиҷон вақтин пешакӣ мебурад дар канали Садфоиз. Именно барои ҳамин гап ма бовар дорам Илҳом ягон хел раунд мекунад Ака Алиҷона. Метонам мегӯй. Мара метонам. Ма уверен. Хай мебинем Илҳом тайёр шаку ягон гап хабар ки бачакои ҷамъ каса тайёрӣ дестан пага шоу барномаи 100%. Хай ака бу бараси рафтан хела задан дар кора элоли то чо кеса ҷада Лиора вақам кунем ки реклама де пул намекунем. да байни гам задо Эй бандера диде? Хам зада айҷо. ина Бандера диде? уна пуштда уна гам зада Бандера диде? Бандера диде? Ака Саид дава гуфтагим ки хам зада эсе коз зум мекунем. Бандера диде? О, бандера я. Мега бандера диде? алшер рози ти ҷахта хишур кадаги Ҷа роз дига мо репетитсия кардестем, либос пӯшидестем. Ҷа формои детская исуса мара бачако ёд додистам барои ки ман якм бора дар ҳали публика мебурам гап мезанам мумкин ма дар камакам қин боша. Ҳай бо ёрдами Илҳом шер ва хандаҳои дурӯғи хиддакан. ҳамин дурӯғ агар бихандам насиб боша. Якам ёри шумо рахедесен яке аз беҳтарин видеошӯи душанбе. баъд нагуфтан намона ки якм бора дар канали ғайри Садфоиз дар канали худ журналиста накард. эй баъд Безебиш ҳамин якони видео просмотр намегирад баъди ралик дестеҷа. эй барои хандаҳои маҷбурӣ ягон сум ҳаста ё не ҳатман аст ака. барои хандаҳои маҷбурӣ имина ман хиёл мекунам ака хандаҳои ту бо мухлис хича дора барои ки конечно раз нигоҳ мекунам ака значит мақбул одамона. галет хай бародари азиз наждат кунед пага иншоалло шоу барнома соли Чи нагзарда гизам? не ёри намешава 3 минут шиденав Без аганама нашод батло савор тем бармешавад. Чӣ фикр просмотргир мешава Чӣ омад ака? чихе омада била уже ман хачи дорам ки уже ҳар як шаг ма одамо медонанд уже барои ҳамин сиёнка кардан Мақсад зиқ шуди омадем ки не? омаданам дар ганда Ё хирсан мақсад будам капам ака. марда гори омаданам дар гарани хирсан будам кайфи бад кардам иҷора наги иҷора айҷа буд уҷа фақат ану варҳақ мекардем хоб мекардем камтар фардо шидем камтар не хеле пишне хина хӯрдам кароч бародари азиз шоу барномаи солинавӣ Солинавӣ нест, просто шоу барнома. просто шоу барнома мешавад уҷа шоу бояд бошанд ку мирзо шоу яъне уҷа мерем дастгирӣ мекунем ҳаму хандаҳои ба ҷое ки шумо мехоҳед ҳаму хандаҳо мешавад ина медалмо меовард 100%. ҳама 100% ай бачако беяд приколи сизуран ака да пеши ма гуфтишон эмси любой одаме ки прикола наметона даже карда хича ганда приколи ҳис мекунад барои ки нага гап бемане ҷама механдам фаҳмидӣ Боз барақас ханди ки гӯё гапш хандавар буд. мегум шонес яга ки да пеши любой кас хича ганда приколи ҳис мекунад
شما میگه ака медонам ин саволро ҷавоб намети ака чунки ҳам ин саволро ҷавоб доданаш надурустай балки ӯ акаи синат бигем расходи калон карда дар батл в общем ҳамин батл лоиқи ждат ҳастай конечно батл ба тамоми намхери санъат чай ба тамоми намхери навоварияй саҳное ки хели саҳно дар батл репи тоҷик набуд ай батли қати карлион дагиша сахт буд ралли қати карлион батл кадагаку охи ами бигем зур буд как на хели қати карлион дагиша кам прикол дошт бора иҷа серьёзно гирифтага ҳамини холи серьёзни темовай ин хе хабар нест ки премьеран кай мебура рӯзи соли нав рӯи гуфтагиан намаҷа акасинат хелиш гуфт ки рӯзи соли нав мепартонош судиё баъдаи 10 рӯзаш баъд мегам видеода ки кибрид мебирам тайёриш мошини баъд буд гарани барам мб меган шовои зур кадай гарани калак хайколи видео бурая ба тамошо кунед кайф меда ҳозир гайри видеона шумо дар нақл намекунед барои интереснитон шавад кайф мед гуфти худа ду мардак мардак бори мара тозира нақл накарда чи шово када до нақл кадаги нестам тамошо кунед просто кайф мекунед шовои зур кагай баъд хай натури расход кадохисна меҳмондорӣ чӣ буд ака розӣ ё ки не бародарое ки овоза паст фаҳмидаса ҷа илҳом баланд гап зеста ай биҳамой меҳмондорӣ 100% розӣ буд ака прикол ки саёзӣ маҷаем ку барои ҳамон хиёнтагӣ гап зеста ӯ агар ин прикол ки саёзӣ мардак бори дар видео на зази қабила мардак бори надорам ози медонам сумон дар ютуб бугу адуша акаҷон бугу 20 рӯз сунат меҳмондорӣ кард я бега дараҷа намекунӣ 20 рӯзи боигарии мо зур гузашт натури дар писаи бародаро гарани меҳмондорӣ кардан ваҷат кардан дастгирӣ кардан ҳар рӯз қарида меҳмондорӣ дем бачаҳо хиёл намекунӣ дар россияи ҳама тоҷика мардак бор ягон русӣ гап зади ака кам ҳамин таксиёда мегӯм астанавиз дест ягон магазин надоромади ака даромадем ралик харид кардам ралик пешкасида гап зад бра охи ман ин калимаро мегирам брособ мекунам даиш мезанам чун чӣ мешавад хайра ки омадан дар камакак зих шидем баъд уже ватан дар омадем ганда хирсанҷем бо дигар хелаем боду ҳаво чахчах соати 2 шаб расидем дар аэропорт то соати 7 саат дар берун будем бали нумбой чӣ ба дар берун будем нафури бачаҳо одамое ки встречат кардана қати шиштем чахчах кем хеле то соати 6 саат ба 6 дароман буд батла поли нақл кардена акаҷон давадомантон дар видео тема кида даги бародаро ай ман ин ном шайсаги мара ина ном шай пеш бин даъват кардагиам бародаро якм барномае мешавад ки хеле ҳама чӣ мекунад ку блогерро реперо якҷо мешинад ягон ҷои хеле нормали файрод даинам хеле типа даъват мекунанд мара якм бора ина хай гап нест ака мо минадорем ки даъвати мо ро накардӣ мебиё ака расула хандоташно короче ака видео 8 минут гузашт зарда гузарам шешо азорамат бачаҳо ку хай ин мумкин охирон бекисер шава айс пас бо хай иншоалло қати алишер намиёдам қати ман бояд договор кунем накардам договор мекунем ва берун броира сар мекунем ё додараш қати маншо қати ё худаш қати ман агар қати буром бовардем ки шумо меринин кайф мебаро кард хеле чӣ дорем мо баймо ждат кунем баъди бекисержа уже видеои нав илҳом як минут хаб ки дафша берун намеброем социальный эксперимент видео роли там снимаем вот всё ещё что-то сказать 20 рӯз ака дар россия зади урусӣ соз шуда хаям хеле бародаро зинда бошед зинда боши ака ина хай бародаро банер меган ира банери валҳақ лолире пашаш зада ашер зури ба тердиденеки панҷо нафар дар ин номша менависӣ ба
تو خون میخوندگی رو میگم منسه که یگان کس برای یگان رپر میاد مثلا یگان مخلصی لونلی میاد یگان مخلصی تو یگان چی تیاری برای پگرا دیگه سیمم اما ترک من زیاد میدونم تمام ترک میخونی تمام یا چی پریکول میکنه نمیدونم اون 12 میفهمم اوج فریکولو را چی کیم تو چی پلان داری پگرا خامرم نوسته دادن میشه پیشم اجوی ما بگو تو چی ها الشیر این تکستاش ازت کس ایورابی افتی ایورابی خنده دروغ نه خنده اگه سایت یکو تیاری ده برای پگرا هیچی تمام غم و دردت فقط ما ترا نمیارزیدم بس نرم دوباره موندم نرم اما بچه کوفیزا تیاری دستم برای پگرا ادوشی بدای بلا زور میگذره خیال میکنیم این کپریکولای که نیستیم چخ چخی سیوان این کپریکولی که میکنیم کو یک ماه تاریدگی انشاءالله زور میگه زردکا شیده با 23 میشه و زور نیست؟ نه 24 تاجه برادرایی که وطن یاد کردیم برای برادرای غریب های چیستگم این مینه برای بچه اکوی پیتر مهمانداری سخت کرده گرنچه به حد گرنی مهمانداری کردن 103 کیلو شدیم ایفت اومدن خودی از 7 بودیم سرش دادی؟ او سارش دیگه که چی را؟ لبوی چی را؟ بچه ها خیلی نفس ما او جمع چی کردم گفت بچه ها گفتم مدرویم این روزش اومد بدرویم تماشا کنیم خیلی پیشه یا پیشکی یا بعد که میبرویم فرق نداره رفتیم یا بکستیج چای تنج کنیم یا بکستیج شما دین عزیز هم دیده آره بیزنس سپیکر دانستی این طرف قطعی عزیز میره برادر نه لالی سلام علیکم سوری خوبی سوز خوبه میدونم برای کانال اکر میزوه آجه یادش گرفتم دیگه در گیجو برای کانال تر ما وجود میدونم در گیجو حتی میسیون که برای اکر میزو بالله کی دی بیگ او بلا که دعوت نمره من نگرفتم ایش کنم که نجه کسا نپرسیدیم سلام علیکم برای خیلی چرا؟ سلام باز خیلی بردارا سلام علیکم بردارا خیلی بود در شکل رفتم تمام هم کرد